Dans cette exposition, les visiteurs vont découvrir un certain nombre de trésors. дар ин намоиш ки тоҷикистон кишвари дарёҳои тиллоӣ ном гирифтааст, меҳмонон бо баъзе аз нигораҳои хурдҳаҷми ганҷинаи Тоҷикистон шинос мешаванд, ки дар Осиё назир надоранд. Près de 5 millénaires. намоиши мазкур аз давраи аҳди биринҷӣ ҳазораи 5 то мелод то ба ҳазораи 1 мелодӣ ва инчунин таъсису инкишофи сулолаи Сомонионро дар бар мегирад. аз нигораҳои дар намоиш буда маълум мешавад, ки ҳарчанде аҳди биринҷ буд, вале мардуми он замон аз олотҳои гиливу сангӣ ба монанди лоҷвару ақиқ истифода мекарданд. дар қисмати шимоли ҳудуди Тоҷикистон, дар соҳили дарёи Зарафшон ва дар қисмати ҷануб, дар соҳили дарёи Аму коркарди тилло низ хеле рушд карда буд. ин гуфтаҳоро бозёфтҳои ганҷинаи Амударё исбот мекунад. аз байни нигораҳои хазинаи Амударё яке аз ҷолибтаринашон ин шери болдор аст, ки гӯшҳои дароз дораду дар пояш бошад чизе ба монанди нали барзагов мушоҳида мешавад. дар болои сараш шохҳои дарози бузмонанд мушоҳида мешавад. ба ақидаи таърихдонон ин намуди сохт як санъати баланди заргариро инъикос мекунад. ашёи дигари муҳими ин давра шоҳи ҳахоманишионро муаррифӣ мекунад, ки дар он метавон симои дориёшро мушоҳида кард. дар миёнбанди камараш ханҷар, дар сараш кӯлоҳ, дар тан либосҳои расмӣ инъикос гардидааст. баъд аз он ки Искандари Мақдунӣ Осиёро забт мекунад, чанде дар ин минтақа зиндагӣ карда ба ҷои худ сарлашкарашро гузошта ҷои дигар меравад. баъдан дар натиҷаи омезиши ду фарҳанг, фарҳанги эллинӣ ба вуҷуд меояд, ки намунаашро дар ин нигора метавон дид. ин нигора сари Геракл буда аз гаҷ сохта шудааст. дар намоиш ашёҳои сангию устухони тасвирдор низ пешниҳод шудааст, ки аз ҳамин минтақа тахти сангин дарёфт гардидааст. дар ин ҷо бошад мо ороишотеро мушоҳида мекунем, ки бо ду навъи фарҳанг сохта шудааст, яъне фарҳанги юнонӣ ва фарҳанги бохтарӣ. он замон ин ду фарҳанг бо ҳам хеле омезиш ёфта буд ва ин нигора ба ин ду фарҳанг вобаста аст. мубодилаи асъор байни шарқу ғарб аллакай дар аҳди биринҷ дар ёдгории шаҳраки Саразм мушоҳида шудааст. дар давраи ҳахоманишиён нуфузаш зиёд шуд.
дар давраҳои фарҳанги юнону бохтар, инчунин дар империяи кушониён аллакай ба воситаи тиҷорати суғдиён тавассути роҳи бузурги абрешим оғоз гардида буд ва тиҷорат ба воситаи ин роҳ ба Панҷакент, шаҳрҳои Самарқанд, Бухоро тӯл кашида буд. нақши тоҷирони суғдӣ дар густариши тиҷорат дар роҳи бузурги абрешим хеле баланд баҳогузорӣ мешавад. дар натиҷаи ҳафриётҳо аз ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон вобаста ба даврони сулолаи Сосониён нигораҳои нодире бозёфт гардидааст. масалан, ин лаълии мунаққаш, ки дар он омехтагии фарҳангҳо нишон дода шудааст. чӣ хеле мушоҳида менамоем, атрофи он бо нақши ангур нишон дода шудааст, ки ин фарҳанги мардуми ғарбро ифода мекунад. зани дар марказ буда ба ҳиндуҳо шабоҳат дошта, рӯймоли гарданаш юнонӣ аст. баъзе аз муаррихон ӯро биҳишти зардуштӣ низ меноманд. дар ин ҷо тамошобинон бо деворнигораҳои Панҷакент шинос хоҳанд шуд. Панҷакент шаҳре дар вилояти суғди Тоҷикистон аст. ин вилоят аз тарафи ҳахоманишиён номгузорӣ шудааст. ин минтақа ба тиҷорати суғдиаш хеле маъруф буда, аз шаҳри Панҷакент то Самарқанду Бухоро тӯл кашида буд. Панҷакент яке аз шаҳрҳои бисёр ошонага ба шумор рафта, аз он ҷо деворнигораҳои зиёди ҳаҷман калон бозёфт гардидаанд, ки дар яке аз онҳо ин зиёфат ё таҷлили Иди Наврӯз инъикос шудааст. шахсе ки тасвир ёфтааст мехоҳад ба воситаи таҷлили Иди Наврӯз ба дӯстонаш зиёфат диҳад. дар деворнигораи дигар Симои шоҳ яке аз шоҳи халқҳо ва дигараш шоҳи аждаҳо нишон дода шудааст, вале ин тахайюлист. дар ин деворнигора бошад, Симои шоҳ нишон дода шудааст, ки дар гарданаш овезае мушоҳида мешавад. ин нави овезаҳоро суғдиҳо ва сосониҳо ба бар мекарданд. инчунин ба ҳамин монанд дар асрҳои миёна дар Ҳинду Хитой низ ҳамин гуна овезаро истифода мекарданд, ки хоси суғдиён буд. дар ин гӯша бошад, дини суғдиҳо яъне зардуштиён инъикос ёфтааст. дар он замон дини будоия низ роиҷ буд, вале суғдиҳо дини асосиро дини зардуштӣ мешумурданд. тавре дар санги амудии салтанат ишора шудааст, шиёри асосияшон рафтори нек, гуфтори нек ва пиндори нек буд. зардуштиён оташро муқаддас мешумурданд ва аз ҳамин сабаб мо низ ин ҷо миҷмарро ба намоиш гузоштем. дар натиҷаи ҳаффорӣ бошад, аз суғд миҷмарҳо ва устухондонҳои зардуштӣ бозёфт гардидаанд, ки дар намоиш гузошта шудаанд. ин деворнигорае мебошад, ки онро аз даромадгоҳи маъбади Буддо бозёфт намудаанд. дар ин деворнигора бошад, 4 фард тасвир шудааст. якеаш марди рост истодаи дар дасташ гул, дуввумаш кӯдаки машғули бозӣ ва 2 нафари дигар дар дастонашон ҷом ва дар тан бо либосҳои расмӣ тасвир ёфтаанд.
ин нигора бошад аз дайре бо номи аҷинатепа ки дар ҳудуди тоҷикистон воқеъ аст зимни ҳафриёдҳои бостоншиносӣ бозёфт гардидаанд. аҷинатепа дар қисмати ҷануби тоҷикистон воқеъ аст. ин муҷассама низ яке аз ёдгориҳои нодири аҷинатепа аст. дар он марде дар тан бо либосҳои махсус инъикос гардидааст. намоиши навбатии нигораҳои замони давлатдории Сомониёнро дар бар мегирад, ки аз сарсулолаи он Сомонхудод оғоз мегардад. ин аввалин давлати мутамаркази тоҷикон ба ҳисоб рафта, дар таърих даврони авҷи тараққии илму фарҳанг, таъриху тамаддуни миллати тоҷик шуморида мешавад. ин экспонатҳое ки дар намоиш пешниҳод шудааст, аз таърихи бои ин замон дарак медиҳад. дар охир гуфтанӣ ҳастам. экспонатҳое ки инҷо интихоб шудааст, бештар аз сараз ва тахти сангин пешниҳод шудаанд. намоиши Тоҷикистон, кишвари дарёҳои тиллоӣ, ки дар осорхонаи миллии санъатҳои осиёгии Гимей пешниҳод гардид, таърихи миллати кӯҳанбунёду соҳибфарҳанги тоҷикро барои мардуми ғарб бори дигар ошно сохт.